ба номи Аллоҳи бахшояндаю меҳрубон. барномаи навбатии худро ин лаҳза оғоз мекунем. Аллоҳ ҳар яки шуморо ҳифз кунад ва ҳар яки моро ба роҳи рост ҳидоят фармояд. ин лаҳза мо дар мавриди китоби тафсири равиши муяссар каме бо шумо суҳбат мекунем ва иншааллоҳ рӯзҳои наздик маъноҳои оятҳои сураҳои Қуръони Каримро ба забони тоҷикӣ мехонем. ва ҳама онҳое ки мехоҳанд кӯмаки худро ё дастгирӣ кунанд, шабакаи моро метавонед ба суратҳисоби зер кӯмаки худро расонед. танҳо ба хотири он ки мову шумо як ғизои маънавӣ гирем ва имрӯз дар бораи тарҷумаи маънои оятҳои Қуръони Карим каме бо шумо суҳбат мекунем. тарҷума яъне баргардонидани сухан аз забоне ба забони дигар аст. тарҷума аз камбудиву мушкилиҳо холӣ нест. зеро маънои луғавии тарҷума яке аз ташкилкунандаҳои ҷумла мебошад ва гоҳҳо мешавад ки тарҷума аз луғат ба луғати дигар душворӣ орад. модоме ки тарҷума дар луғати башарият чунон душворӣ орад, албатта тарҷумаи луғавии Қуръони Карим душвортар аст, чунки вай сухани Аллоҳ аст ва ба луғати арабӣ нозил шудааст. Қуръони Карим ваҳии илоҳӣ аст ва бо тамоми лафзу маънояш нозил шудааст. барои ҳеҷ кас муяссар нашудааст даъво кунад ки комилан аз маънои Қуръони Карим бохабар аст ё ин ки ӯ метавонад маънои лафзии онро мувофиқи маънои калимаҳои арабӣ тарҷума намояд. бо назардошти душвории тарҷумаи Қуръони Карим, донишмандони мусалмон зарурати расонидани рисолати сухани Аллоҳ ба миллатҳои ҷаҳонро новобаста ба забони гуфтугӯи онҳо ба таъкид мерасонанд. расидан ба ин мақсад танҳо бо роҳи тарҷумаи маънои он ба забонҳои дигар амалӣ мешавад. тарҷумаи Қуръони Карим ба забонҳои дигар чунин сурат мегирад. тарҷумаи маънои лафзҳои Қуръони Карим бидуни тафсир. тарҷумаи тафсири Қуръони Карим бо тариқи равшан намудан ва мисол овардан. ҳарчанд ки тарҷумаи маъноҳои Қуръони Карим дақиқу нозук бошад ҳам, тарҷумакунанда ҳар ду луғатро бояд хуб бидонад ва маъноҳои оятро хуб дарк намояд. ин тарҷумаро Қуръон номида намешавад бо ду сабаб. якум, Қуръони Карим сухани Аллоҳ таоло аст ва бо забони арабӣ нозил шудааст ва дар баргирандаи баён ва аҳкоми олӣ аст. онро ба забони ғайри арабӣ баргардонидан номи Қуръонро аз худ бекор мекунад. дуюм, тарҷумаи фаҳмиши тарҷумонро ба маъноҳои Қуръони Карим баён мекунад ва аз ин ҷиҳат ба тафсир монанд аст. чунон ки тафсирро Қуръон гуфта намешавад, ҳамчунин тарҷумаро низ, яъне тарҷумаи Қуръонро низ Қуръон номида намешавад. барои он ки тарҷумаи Қуръони Карим мақбули ҳамагон гардад, сазовор аст ки тарҷумон дар он қоидаҳоеро ки уламо барои баёни маъноҳои Қуръони Карим ниҳоданд риоя намоянд. бояд тарҷумон ҳангоми тарҷума аз таҳрифи, яъне аз партофтани маъноҳои Қуръони Карим ҳазар кунад ё ки дар шиёрҳои мусалмонон бадие нисбат надиҳад. монанди ададе аз тарҷумаҳои баъзе аз
مستشرقان یا آنهایی که خود را به اسلام نسبت می‌دهند برای ویران کردن اساسهای دین اسلام عقیده های ویرانه خود را داخل کردند. از این خاطر این کتابی که ما و شما این لحظه میخوانیم از مجموعه مالک فهد برای چاپ قرآن شریف در مدینه منوره آن را برداشت مسئولیت آن را برداشت خود گرفتند که ترجمه صحیح معناهای قرآن کریم را نشر کند و برای غیر عرب زبان ها از جمله به فارس زبان ها و به همزبانان ما با زبان خودشان با زبان مادریشان رسالت قرآن کریم را برسانند. و تماشابینان عزیز، ما انشاءالله روزهای نزدیک معنای اولین سوره قرآن کریم، معنای سوره فاتحه را از استفاده از همین کتاب انشاءالله میخوانیم و برای شما میرسانیم. خدای حاضر باشد وقتی امروزه برنامه ما به پایان رسید با شما خیر و خوش میکنم. الله نگهبانتان باشد، شما را و اهل پیوندانتان را تا آخری دیگر در پناه الله باشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.